ба фикри ман одамони аз 70 сола боло пиронсол ҳисобида мешаванд. аз 60-70 сола одам пиронсол мешаванд. ба фикри ман аз 70 сола боло шахсонро шахсони пиронсол меноманд. ай 60 аз 50-55. ба фикри ман аз 64-65 боло аллакай пиронсол ҳисоб мешавад. Аммо маъмулан мардҳо тезтар пир мешаванд. Я считаю, что нет какого-то определенного ограничения в возрасте. Просто зависит от того, как человек сам себя чувствует, как он преподносит себя в обществе. زنها 55 مردها از 63. бале дар тоҷикистон барои пиронсолон бисёр хизматрасониҳо ройгон расонида мешавад ба монанди хизматрасониҳои тандурустӣ, нақлиёт барои онҳо бепул аст. ҳуқуқи нафақа гирифтан, ҳуқуқи истироҳат кардан. Я считаю, что каких-то особенных разделений в правах нет. Просто надо учитывать то, что они более старшие, и в каких-то моментах у них есть ограничения, например, в передвижении, в здоровье, и это обязательно нужно учитывать. иншалло боварӣ дорем ҳамаи ҳуқуқҳоро дорам. ҳуқуқҳо доранд ки ба санаториҳо рафта шаванд, дар автобусҳо 50% бошад. мисол аз тарафи давлат тӯҳфаҳо дода мешавад. ҳуқуқи нафақа гирифтанро доранд. ҳаминашро хуб медонам. ҳуқуқҳои иҷтимоии онҳо аз қабили хизматрасонии ройгони тиббӣ, истифодаи ройгони нақлиёти ҷамъиятӣ ва инчунин нафақаи пиронсолӣ низ пешбинӣ шудааст дар ҷумҳурии Тоҷикистон. پیرانسالان در تاجیکستان حقوق دارند که از کارخانه ها از اتفاق کسبه مثال رخصت ها بگیرن برن در استراحتگاه ها دم بگیرن. рости гап аз вуҷуд доштани ин гуна қонун хабар надоштам, аммо фикр мекунам ки тарбияву фарҳанги мардуми мо ба ин ҳолатҳо оварда намерасонад. бале ҳақ доранд барое ки пиронсолон эҳтиёҷманд ҳастанд ва онҳоро бояд ки фарзандонашон нигоҳубин кунанд ва дар ҳолати нигоҳубин накардан ё ин ки дар ҳолати алоҳида зиндагӣ кардан онҳо бояд ки алимент супоранд. қонун хуб аст. Если ты хорошо вкладывал в ребенка во время его воспитания, то алименты даже просить и не нужно, потому что сам ребенок понимает, что нужно обеспечивать родителей. бале ҳақ дорад 100%. албатта хуб аст, бояд алимент биспоранд. давлату миллат ҳимояи пиронсолонро ҳифз намудааст ва дар ин бобат аз ҷумла додани алимент аз ҷониби фарзандон ба волидайн пешбинӣ шудааст, то ки онҳо низ дар даврони пиронсолии худро бо оромиш ба сар баранд. ҳурмати одам пеш аз ҳама болотар меистад. болотару болотар аст. шояд нафақа барои пиронсолон камтар бошад ва баъзе хизматрасониҳо шояд мувофиқи қонун амалӣ намегардад. مشکلی اصلا فکر کنی در همه جامعه در همه وقت بود هست. آهسته آهسته همینا را دولت و حکومت و من همین برطرف کردن. چایخانه ها بودن، استراحتگاه ها بودن، موسفیدان رفته در اونجا دم میگرفتن. مثال شахмат بازی میکردن، شахмат بازی، مثال دیگه بازی ها بودن، صحبت های علمی و معنوی میساختن. Я считаю, что основная проблема пожилых людей – это маленькие пенсии и со здоровьем. Я считаю, что для пенсионеров лечение в больницах нужно сделать бесплатным. хуб мешуд ки агар мисли замонҳои пештар назди маҳаллаҳо ва биноҳо ҷойҳои ҷамъомади пиронсолон ташкил карда шавад ва мисле ки бобоҳои мо шишта суҳбат мекарданду як пиёла чой менӯшиданду ягон ҷои мисол касода очирад меистанд. аз тарафи ҷавонҳо камтар ноҳурматӣ дида мешавад.
дар асл дар даврони пиронсолӣ аз ҳама чизи асосие ки пиронсолон ба он ниёз доранд ин пеш аз ҳама меҳру муҳаббат ва раҳму шафқат нисбати онҳо ва танҳоӣ накашидан дар даврони пиронсолӣ мебошад. мушкили фаромӯшхотирӣ, мушкили саломатӣ ва мушкили кӯдакон беэҳтиром мекунанд нисбати онҳо. ай ҳама оила тарбия. аз тарбияи фарзандош иншоалло ягон мушкил дар тоҷикистон набода бошад. бале орзу дорам ки пиронсолони мо сиҳату саломат бошанд, бадани солим дошта бошанд ва соябони оилаи худ бошанд.